вақте ки зан дар муносибатҳое мемонад ки ҳамеша ба ӯ хиёнат мекунанд, чӣ мешавад? Ин танҳо муносибати бад нест, ин масъалаи хеле чуқуртар аст. Якум, ин зан дигар худашро эҳтиром намекунад. фикр мекунад ки камбуд дорад. бо ҳар хиёнати нави шавҳараш худашро гунаҳгор ҳис мекунад. фикр мекунад ки айб дар ман аст. ҳамеша дар фикри он аст ки куҷо рафт шавҳарам, бо кӣ бошад, бо кӣ гап зада истодааст. яъне ки ҳамеша фикраш дар ин банд ки ҳаст, аз хобаш вайрон мешавад, хӯрокаш вайрон мешавад, асабҳош вайрон мешавад ва ин як ҳолати депрессияи сабук ва баъзе ҳолатҳо ҳатто ба депрессияи вазнин ҳам оварда мерасонад. сеюм, ба пас задани худ одат мекунад. ва вақте ки борҳо борҳо ӯро хиёнат мекунад, ҳамин ки хай шавҳар шабо мебиёяд хона, бо ҳамин худашро яъне тасалло медиҳад, мега хай ҳадди аққал шабо мебиёяд ку хона. яъне ки дигар худашро сазовори муҳаббат намебинад, дигар худашро ягон зани дилкашу ягон зане ки лоиқи муҳаббати як мард аст бехиёнат дигар намебинад. ин зан хиёнати шавҳар ин пас задани зан аст ва ин зан одат мекунад ба ҳамин чиз. чорум, тани ин зан бемор мешавад, яъне ки психосоматика. дар изтироби зиёд, дар ташвиши зиёд, дар ин ҳолатҳое ки он зан зиндагӣ мекунад ва чунин оварда мерасонад ки ин зан ба мемориҳои гуногун гирифтор мешавад. ба мисли меъдаву рӯда, ё ки ҳамеша сардардӣ дорад, ё ин ки ягон хел гормоналне нарушения дорад. яъне ки ин гӯё ки ӯ худаш чизеро наметавонад бо даҳони худаш гӯяд, танаш фарёд зада истодааст. яъне он зан ҳама чиро дар худаш мегирад, сабр мекунад, тоқат мекунад. бадани он зан дигар тоқати ин дардро ки надорад, бо ҳамин намуди касалиҳо гӯё ки фарёд мезанад ки ба ман аҳамият диҳ. боварии худро ба худ ва ба дигар одамон аз даст медиҳад. фикр мекунад ки ҳамаи мардум мекунанд, дигар ба ҳеҷ кас бовар намекунад, худашро гунаҳгор мекунад. бисёр вақт дар ҷомаи мо мегӯянд хай шавҳарат ки хиёнат карда истодааст, айби худат аст, худат гунаҳгорӣ. ин зан ҳам бовар мекунад ки бале ман худам гунаҳгорам. ҳолати дилшикастагӣ, як ҳолати ноумедӣ аз оянда ин зан зиндагиашро паси сар мекунад. хиёнат ин танҳо як воқеа нест, ин як ҷароҳат аст ва агар ин ҷароҳат табобат нашавад, аз дарун ин зан хароб мешавад. асабҳояш, саломатияш ва ҳатто агар он зан дар пеши дигарҳо ҳам табассум кунад, аз дарун бадан фарёд мезанад. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.